ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Пеш аз оғози видеои имрӯза мехоҳам барои шумо як канала тавсия диҳам. Бисёр канали хубай ки ин канала яке аз хоҳаракони мо пеш мебара. Канал ном дора женская исламская одежда. Худи соҳиби канал ҳамроҳи хуҷаинаш дар бозори Садовод савдо мекунанд ва борои худшона дариҷа реклама кардагӣ ҳастанд. Бисёр бо нархҳои арзону дастрас, куртаҳои туркӣ, куртаҳои мисол бишкек ва дигар сатрҳо ҳаст. Метавонед ки гузашта бинед бо нархҳои арзон, бо анамин распродажаҳо доранд, бар шумо пешниҳод мекунанд. Аз номи мо саломи худро расонед. Ссилкаи каналама дар комментария закрепит мекунам. Умед дорам ки моро низ дастгирӣ карда ба ин канал шумо подписатся мекунед. Хулас, саломат бошед. Тамошобинони азиз, дариҷа бошад ман мехоҳам барои шумо вая нишон диҳам. Анамин намуд чӣ гум суртикои ҷинса нишон диҳам, костюмои дарози ҷинса. Бисёрам хушрӯвай, оверсайзай қариб ҳамаш. Нархҳои ино 200 сомон. ин видеора ман аз магазини 64 ба навор гирифтагим. Корвон 7 дарвоза 64 магазин. Метавонед омада худи шумо аз наздик бинед ва агар касе ҳам хеле имкон дорад дар Тоҷикистонай бо нархнаво карда харидорӣ намоед. Костюмошон хушрӯвай, ҷинсошон, сифатошон ялакай, ҷинсои ғавстаракай, асени висеняй. ози дигар чизошонам нишон медиҳам ва ба мо гуфтанд ки рӯзҳои наздик бори нав мебиёя. Омада бо иншаллоҳ ки вайёрам видео мекунаму ба шумо пешниҳод мегардонам. набинед чӣ қадар рангошон хушрӯвай, моделошон гуногунай. ин болода боша куртаҳоянд. Куртаҳо материалошон жаткаяй. нархошон 150 сомонӣ. дӯстони азиз, ин нархҳое ки чӣ дар костюм, чӣ дар куртаҳо ма гуфтастам, нархҳои донаяй. агар обтон гиред арзон мешавад. ана ин ҳиҷобо ҳастай. ҳиҷобо нархошон 300 сомонӣ. агар дархост кунед намихел мо равон мекунем. бисёр хушрӯванд. дариҷа боша ҳаст куртаҳои ҷинс. куртаҳои ҷинс ҳозир 180 сомонай. неким куртаҳои ҷинс маламеркаянд. размерои калонуш нестай. айне дигар куртаҳо боша 150 сомонӣ. метавонед ки дархост кунед. дӯстони азиз, мо равон мекунем тавассути почта. бисёр вақт мепурсанд. дар бисёр видео ма гуфтагӣ ҳастам ки бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа мерава ва ҳозир бо медонам ки бисёр подписчикони нав омадагӣ ҳастанд. барои онҳо низ мефаҳмонам ки мо тавассути почта равон мекунем бора ва дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта ба дасти шумо мераса. иҷа да нигоҳ кунед. иҷа тунико ҳастай. нархи тунико аз 150 то 180 сомонӣ ай туркиян. оз дигар хелошам нишон медиҳам. чӣ хеле ки гуфтам борои нав бо ба наздикӣ мебиёя. омада ба навор мегирам. анами туникои хеле дарозшам ҳастай. аз зону поён меиста. баъд инчунин ҳаст анами хел ваё безрукавко. рости гап дӯстони ҳами вай дӯстони азиз, ҳами чӣ меган безрукавка ё 250 сомон буд ё 350 сомон. ба фикрам ки 250 буд. ҳами да ёдам нестай нархаш бахшиш. агар шумо харидор бошед бо ман мерам нархи аниқшам мепурсам. иҷа да бинед дӯстони азиз, туникоҳо ҳаст. чӣ хеле ки гуфтам 150 60 то ҳами қиматаш туникаҳора 180 сомонай. агар шумо харидор бошед мисол бо метавонед ки ба ман нависед. ман омада аниқ мекунам ки кадомаш 180 сомай, кадомаш 150 сомон. интихоби васеъ туникаву дигар либосҳо ҳаст. ина нигоҳ кунед. якам геш хушрӯ меиста ба фикри ма. ёям ҳамин нархе ки ман ба шумо номбар кардам. ин анамон ҳиҷобое ки нав ба навор гирифта аз дохили мағоза нишон додагӣ будам.
ина рангошон ҳамхе ранго доранд. Размерои то размери 60 доранд ҳамино. ғафсакан ҳиҷобо шумо метавонед дар зимистон пӯшед. ина тунико ба жимпиро ҳастай. Жимпиро бошад дӯстони азиз, нархошон ҳозира шуда 170 сомонӣ шидагиай. Намедонам тобистонда ман видео карда будам 150 будан. Ана безрукавкош боша 130-140 сомон. Курткаҳо рӯзои наздик бисёр меоянд. Дариҷа ҳамхе вай кардам. И чанд намуде ки буд барои видеода нишон додан ба навор гирифтам. нархошон аз 300 сомон сар мешид. Дариҷа бошад. Анами хел вайёи туркӣ ҳаст. куртои туркӣ аст. қафош бинед складка дора, яъне ки танг намеиста. худаш трикотажай, трикотажи ғафси хушрӯ. борои гуанҷуан стилои туркӣ кати. ина марҳамат. нархи 450 сомонӣ. бисёр рангҳои хушрӯ дора. сиё дора, мисол аз ҳами вайё, аз ҳами модело. боз коричневӣ ҳаст, кабуд ҳаст. хулас ози мебинед, ина бинед хаки цвет дора. беҳад ва беҳад рангҳои хушрӯ. ҳамашон сангчиҳошон сваровскияй. чӣ тавре ки дида истодаед, стилошон ҳамаш туркӣ. дариҷа боша ҳаст бо азанаи намуд халато. ино боша 400-450 сомониян. бо 350 сомонаш буд. чанд вақт пеш видео карда будам, 350 сомонаш буд. ва яҳози ба фикрам дар видеои имрӯза нестай. агар шумо харидор бошед, чӣ хеле ки гуфтам, бо худам рафта ба шумо аниқ мекунам, ба ман нависед. мисол арзонтаракоша бо ман ба шумо сурат гирифта аниқтар нишон метиҳам. рости дӯстони азиз, ҳангоме ки куҷоеро ки ба навор мегирӣ, мисол савдогарам бекор кардан намехоҳӣ, зеро ки беҳад бори бисёрай ва ҳар яктаи вая ба мо фаҳмонидан мушкил мешавад. вақти одама мо метавонем ки гирем. барои аввал дар бисёр маврид ман мегӯям ки аз чанд сума то чанд сума сар мешавад. шумо ба мо фаҳмонед. агар ки харидор пайдо шава, бо ман омада аниқтар карда ба онҳо сурат равон мекунам. яна ин намудо ҳастай 400 агар хато накунам. иёям трикотажай материалошон. пешош вишивка дора, қафошам вишивкаяй. пеш кокетка ва қафои кокетка. қафош бо инчунин складка дора, барое ки мисол танг наиста курта, хушрӯ иста дар ҳангоме ки дар тан мепӯшӣ. бисёр рангҳои хушрӯ доранд. ҳозир рангошонам нишон метиҳам. ана халато 350 сомонӣ. вай чӣ хеле ки гуфтам, борои гуанҷӯ баробари борои туркӣ мешава нархошон. чӣ мисол либосои детски, чӣ вай либосои калоно, анами бори гуанҷӯ. гарчанде ки гуанҷӯи шаҳри хитояй, вале ҳамин гуанҷӯ сифаташ сифатҳои беҳад хубай баробарди бори хитой ваяй турсияй. урумчи борш арзонай, узбекистон арзонай, вай бишкек арзонай борошон. холас ина бинед. ози балишмеркаяма нишон метам. ана ин намудо 450 сомонӣ. балишмеркаян ранги фиолетовӣ дора ва грязнорозовӣ дора. дар видеои грязнорозовияй сангои сваровски остиношонам хел клёш омадагияй. балишмеркаи размерои то 62 ба фикрам доранд. хулас бо